замоне дар дили Хӯросон шаҳри зебое буд ба номи Бухоро. Шаҳре ки мисли ситора дар осмони ҷаҳони ориён замин медурахшид. ва дар он ҷо амир Наср бини Аҳмад шоҳаншоҳӣ мекард. амир бо лашкари пурқуввати худ ба сафарҳо мебаромад. зимистонро дар Бухоро, тобистонро дар Самарқанд ё Балх мегузаронд. аммо рӯзе ба шаҳри Ҳирот расид ва дилаш дигар ватанро фаромӯш кард. фаслҳо паси ҳам омаданд. баҳор, тобистон, дирамоб, зимистон ва боз аз нав ин ҳолат такрор мешуд. 4 сол гузашт. ҳар сол амир мегуфт фақат як фасл, дигар баъд ба Бухоро меравем. вале боз мемонд ва дили лашкариён аз зиёди хона ба ғам фурӯ мерафт. чун дигар тоқат намонд, бузургони давлат ба назди марде рафтанд ки қудрати суханаш бар қудрати шамшер ҳамеша ғолиб мешуд. ӯ одаму шуъаро абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ буд. субҳи дигар вақте ки амир хӯроки пагоҳӣ мехӯрд, Рӯдакӣ ворид шуд. ӯ чанг ба даст гирид ва бо пардаи ушоқ замзама кард. бӯи ҷой мулиён ояд ҳаме, ёди ёри меҳрубон ояд ҳаме. реги омӯву дурушти роҳи ӯ, зери поям парниён ояд ҳаме. оби ҷайҳун бо ҳама паҳноварӣ, кинги моро то миён ояд ҳаме. эй Бухоро ва чун ба мисраи эй Бухоро шод бош дерзӣ расид, дили амир такон хӯрд. ашк дар чашмонаш ҳалқа зад. мирмоҳ асту Бухоро осмон, мо сӯи осмон ояд ҳаме. мирсарвасту Бухоро бӯстон, сар сӯи бӯстон ояд ҳаме. ва ҳамин тавр буд ки бо қудрати шеър ва мусиқӣ амир ва лашкараш ба ватан баргаштанд. бухоро дубора амирро дар оғӯш гирифт ва ҳамаеро бо шодмонӣ пазирой карданд. бӯи ҷой мулиён ояд ҳаме, ёди ёри меҳрубон ояд ҳаме. реги ому дурушти роҳи ӯ, зери поям парниён ояд ҳаме.